Ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Domti J. Имрӯз 4 декабри соли 2022 1000 рубл бо қурби давлатӣ 161 сомонӣ бу 50 дирам бо қурби интиқоли маблағи Алифбонкам ҳамин гуна мебошад ва дар имрӯза навормон 14 та хонаҳои фурӯшӣ мешаванд. Аниқтараш гӯем 12 та хона, ду таи дигараш якташ бизнеси фурӯшӣ мебошад, дигариш заводи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, Хуҷанд, Бухтар ва ғайра. нарху ҳамагӣ аз 88 000 сомонӣ сар мешаванд ва имрӯз пешкаши шумо мегардад. ду хонага бо евро ремонт бо нархи ҳамагӣ 183 000 сомонӣ. ҳавлии фурӯшӣ бо нархи 88 000 сомонӣ ки кредитам метиянша. ду хонагаҳои фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе бо нархҳои 180 ва 225 000 сомонӣ, се хонага дар Федератсияи Россия бо нархи ҳамагӣ 143 000 сомонӣ, бизнеси фурӯшӣ бо нархи 58 000 сомонӣ ва заводи фурӯшӣ ҳам дар имрӯза навормон ҳаст. ҳавлиҳои арзон дар шаҳри Душанбе бо нархҳои 320 ва 300 000 сомонӣ ва инчунин ҳавлии арзон дар шаҳри Бухтар бо нархи 150 000 сомонӣ ва дигар хонаҳои фурӯшии арзон, хуб ва срочнӣ. Барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки варианти хуба аз даст натиҳед, лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. Тамошобинони гиромӣ, агар шумо хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед ё ин ки ба шумо реклама дар кор бошад, ба рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки имо муроҷиат кунед. Бисёри бад гап намезанем, рафтем, лекин пеш аз саршавии навор як рекламаи кӯтоҳ. Тамошобинони гиромӣ, ин реклама танҳо барои занҳо мебошад. Мехоҳед дар хона нишаста соҳиби маблағи муфид гардед. Пас ба шумо ширкати Фаберлигро тавсия медиҳем. Дар ин ширкат тамоми маҳсулоти хонаро ёфта метавонед. Либосҳои кӯдакона, либосҳои занона, косметика. Бо 20% скидка нависонед ба рақамҳои барои тамос. Ҳамаашро мефаҳмонанд дӯстони азиз. Кор дар компания Фаберлиг мебошад. шуморо регистратсия мекунанд, корро мефаҳмонанд. туҳфа метиҳад компания Фаберлиг барои қадами аввал, дуюм қадам, сеюм қадам туҳфа мегиред, ойлик мегиред ва метавонед директор шаведу ойлику бонусҳо гиред. хубии ин кор дар он аст ки дар хона нишаста кор мекунед. барои маълумоти бештар ба рақамҳои барои тамос буда муроҷиат кунед. WhatsApp доранд. регистратсия бепул мебошад. марҳамат, кор дар Фаберлиг нишаста дар хона. ду хонага бо масоҳати 40 метри квадратӣ дар бинои навастройга ҷойгир аст. бо таъмири нав таъмин мебошад. барқ ва об ҳамавақта. дар наздикии хона детский сад, мактаб, бозорча, остановка ҳамаш ҳаст дӯстони азиз. дар бино қариб ки аксарияти мардум аллакай зиндагӣ доранд. фақат харидорҳои аниқ занг зананд. хона ҷойгир аст дар 13-ум микрорайони шаҳри Хуҷанд дар цоколни этаж. кадоме надонад, цоколни этаж ин таги якум ошонаи бинои навастройка мебошад. хеле майдача трезача дорад, полу подвал мегӯянд. нархаш бошад ҳамагӣ 183 000 сомонӣ. боз албатта ки савдо мешавад. аз шаҳри Хуҷанд боз як хонаи дигар ҳаст. дар охирои навор пешкаш мекунем. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ бо нархи ҳамагӣ 88 000 сомонӣ. 4 дар хона, 3 сотиқ замин, ошхона ва кухниш дар даруни бино мебошад. ҷойгир аст дар деҳаи Ҳасанобод, ноҳияи Рӯдакӣ. нархи хона бошад ҳамагӣ 88 000 сомонӣ. ҳам савдо мешавад, ҳам иваз мешавад. ва инчунин соҳиби ин хона боз як варианти дигарам доранд ва аллакай 6 сотиқ замин мебошад, яъне 3 сотиқ зиёдтар аст. нархаш 105 000 сомонӣ. агар хато накунам, рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран аст. барои маълумоти бештар занг занед, пурсон шавед ва инчунин ин хонааш шумо метавонед ҳамчун кредит ҳам харидорӣ кунед, яъне ними пулша пешпардохт мекунед, ними дигаша камтар пас месупоред. марҳамат дӯстони азиз, чӣ саволе ки доред ба рақамҳои соҳиби хона занг занед, маслиҳат кунед. ду хонага дар шаҳри Душанбе бо нархи ҳамагӣ 225 000 сомонӣ. дар сеюм ошонаи бинои навастройка ҷойгир аст. хона 60 метри квадратӣ мебошад ва ҷойгир аст дар поёни Корвон, ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе, кӯчаи Гравзавод. аз роҳи Калон 200 метр дур наздикии роҳи Калонда ҷойгир аст, назди бозорча, поликлиника. соҳибаш мегӯяд ки падъабой тайёр карда метиҳанд. дар якум ошона, дуюм ошонадам ҳаст дӯстони азиз. якхонагам, духонагам доранд. ва тамошобинони гиромӣ,
суратҳое ки дар рӯи экран мебинед, ин суратҳои хона мебошад ки 2 моҳ пас тайёр мешавад. яъне сохтмони бино айни замон рафта истодааст ва соҳиби хона мегӯяд ки 2 моҳ пас бино ба итмом мерасад сохтмонош ва хона ҳамин гуна падъабой тайёр карда ба харидор месупоранд. хонаи фурӯшӣ дар Федератсияи Россия. Ай Москва 200 км дурай се хонага мебошад бо масоҳати 63 метри квадратӣ дар якумо шонаи бинои советӣ. ҷойгир аз дар Тулская област. Тоҷико бисёр зиндагӣ мекунанд. 2 сотиқ заминам дорад. Дар пушти дом боз сарай ҳаст, дар берун двор ҳаст. алиша мешавад ба квартира дар шаҳри Душанбе. Рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. Рақамҳои ҳар ду рақам WhatsApp доранд. Дӯстони гиромӣ, ва ҷойгир аст дар район Узловая. 900 000 рубли русӣ мебошад. худи бино аз 2 ошона иборат аст. доми кирпични, хона дар якум ошона. дар наздикии хона мактаб, садик, магазино, Сбербанк ҳамаш ҳаст. дӯстони азиз, марҳамат. бо сомонӣ тақрибан 145 000 сомонӣ мешавад бо нархи арзон. занг занед, пурсон шавед. каҳвахонаи фурӯшӣ, аниқтараш гӯем бизнеси каҳвахонаи фурӯшӣ, чунки дар ин нарх фақат худи бизнес дохил аст, помешчания дохил нест. шумо баъди харидорӣ кардани бизнес ҳар моҳа иҷорапулӣ месупоред бо маблағи 55 000 рубли русӣ. худи каҳвахона дар шаҳри Красноярск, улица Высотная, 2Ж дар поёни остановка ҷойгир аст. соҳибаш мегӯяд ки ин кафера ман ба наздикӣ гирифтам, аммо кор карда натонистам. ман худам аз шаҳри Иркутск омадагӣ дар магазини продуктовӣ кор мекардам. нархи тиҷорат, яъне нархи бизнес 360 000 рубли русӣ. дар кафе пасудо, навгирифтагӣ, чизе ки дар кафе ҳаст, ҳамашон меистанд. дӯстони азиз, аз ҷумла халадиннику дигару дигар ҳамаш меистад. нархи тиҷорат 360 000 рубли русӣ мебошад. худи кафе 45 метри квадратия фақат тиҷорат фурӯхта мешавад. баъди харидорӣ кардан ҳар моҳ 55 000 рубли русӣ иҷора месупоред. барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Файзобод дар Аткорма ҷойгир аст. 3 дархона, баня, ҳоҷатхона, газхона ва ошхона ҳамаш ҳаст. 5 сотиқ замин мебошад. нархаш 160 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. барои маълумоти бештар занг занед, пурсон шавед. ва тамошобинони гиромӣ, наворе ки дар рӯи экран мебинед, ба мо соҳиби хона равон кардагиянд, мо ускори туш кардагием, чунки каме дарозтар мебошад. агар хоҳед ҳамин видеоро ба пуррагӣ хушу тамошо кунед ва соҳиби хона муроҷиат кунед, ба шумо ҳамин видеоро роя мекунанд, ба ҳазур тамошо мекунед. духонага бо нархи ҳамагӣ 180 000 сомонӣ дар шаҳри Душанбе. 46 метри квадратӣ мебошад. ҷойгир аст дар 112 микрорайони шаҳри Душанбе, наздикии заправкаи Zoir Oil. оби доимӣ, қувваи барг, шкатулка плюс шпаклёвка, ноқили интернет. боқимондаашро бо таби худ месӯзед. дар сурат планировка нишон дода шудааст. бино пурра сохта шудааст, мегӯяд соҳибаш. хона дар цоколни этаж ҷойгир аст. цоколни этаж боз мефаҳмонем, ин таги якум ошонаи бинои навастройка мебошад. полу подвал мегӯянд. хемайда че трезача дорад. дар ин суратҳоям маълум аст. нархи хона ҳамагӣ 180 000 сомонӣ. иваз ҳам мешавад. барои ҳамин метавонед ба рақамҳои соҳиби хона занг занед ва вариантҳои худтона пешниҳод кунед. заводи фурӯшӣ, як корхонаи фурӯшӣ гӯем, дар ноҳияи Қубодиён. 65 сотиқ замин мебошад. дӯстони азиз, худи иморат, яъне ҳамин бино дар 7.5 сотиқ замин ҷойгир аст. яъне кадоме надонад, 1 сотиқ замин ин 100 метри квадратия, яъне 1750 метри квадратӣ мебошад худи иморат, худи бино. дар 8 соат 1000 метри пагонӣ, яъне 1800 метри квадратӣ маҳсулоти тайёр мебарояд. қувваи барг ҳамагӣ дар 1 соат 36.6 киловатт соат истифода мешавад. қувваи корӣ ҳамагӣ 3 нафар кор мекунанд. дар 8 соати корӣ 300 кг пахта ва ришта
0,75 кг маҳсулот дар кор мешавад. хароҷоте ки корхона ба кор медарояд 8000 сомониро ташкил мекунад. маҳсулоти истеҳсол кардааш 17000 сомонӣ маҳсулот мебарояд. марҳамат дӯстони азиз, рақамҳои соҳиби ҳамин корхона дар рӯи экран аст. занг занед, пурсон шавед. завод яъне ҳамин корхона ҷойгир аст дар ноҳияи Хубодиён. нархаш $250,000 мебошад. сомонӣ ва рубл дар рӯи экран. марҳамат. ҳавли фурӯшӣ дар шаҳри Бухтар, кӯчаи Ҷаббор Абдуллоев 55. ду дар хона, як баня, кухни, ҳоҷатхона ҳамаш ҳаст. пеши дев 8 ҷойгир аст. нархи хона ҳамагӣ 150,000 сомонӣ мебошад. тамошобинони гиромӣ, 1 сотиқ заминда ҷойгир аст. чойлоби ангур ҳаст. ҳуҷҷатош 100% мебошад ва нархаш савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. барқ ва обам низ ҳаст. марҳамат тамошобинони гиромӣ, фурсатро аз даст натиҳен. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд. аз номи канали Домтиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. ҳавлии арзон дар шаҳри Бухтар. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бухтар. ду хонагах бо масоҳати 49 метри квадратӣ дар 11-ум ошонаи бинои новостройка. худи бино аз 12 ошона иборат аст. хона бе таъмир яъне карока мебошад. доми тайёр, маркази шаҳр, бари доми ёвари асосида ҷойгир аст. рӯ ба рӯи мактаби мусиқӣ. ду лифт дорад бино. хона дар 11-ум ошона. трезорш тарафи сомонӣ нигоҳ мекунад. ба пули нақд фурӯхта мешавад. нархаш 198,000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар наздикии поликлиникаи 14 Зарафшон бо нархи ҳамагӣ 320,000 сомонӣ. 3 сотиқ замин аст ва 3 дар хона дорад. ҷойгир аст дар кӯчаи Зафар, шаҳри Душанбе. нархаш ҳамагӣ 320,000 сомонӣ мебошад. доллар ва рубл дар рӯи экран. рақамҳои соҳиби хона ҳам дар рӯи экран. рақамҳое ки охирашон 7110 мебошанд. ватсап доранд дӯстони азиз, лекин хубтар мешавад ки прямой соҳиби хонада занг занед, дастишонда хатишон маслиҳат кунед. ин хонае мо навори алоҳидаша яъне сёмкаша дар канал дорем. ман ссилкаша дар комментария ҳамин видео мемонам. дароен тамошо кунед. дар онҷа ҳамаша ба пуррагӣ нишон додагем. ҳавлии арзон дар шаҳри Душанбе. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд. як хонагах бо масоҳати 45 метри квадратӣ дар 4-ум ошонаи бинои новостройка. хона бе таъмир мебошад. коробка ва ҷойгир аст дар 18-ум микрорайони шаҳри Хуҷанд. назди раҳи мошингарда ҷойгир аст. дар наздикиш туннел мебошад ва манзараи дарёям дида мешавад. нархаш 235,000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран дар таги нархаш навистагиаст. марҳамат. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе бо нархи ҳамагӣ 300,000 сомонӣ. 3 сотиқ замин ва 3 дар хона дорад. ҷойгир аст дар маҳаллаи Гулбута дар минтақаи даҳчаҳои Маҳмуд. нархаш 300,000 сомонӣ мебошад. ҳамагӣ чӣ хеле ки мебинед хона таъмир дорад. бо барқ ва обам таъмин аст. ҳуҷҷатҳош дачниянд дӯстони гиромӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. рақамҳое ки охирашон 2730 мебошанд. ватсап доранд. аз номи каналмон занг занед, пурсон шавед. ин ҳавлиам мо сёмкаи алоҳидаша дар канал дорем. ман ссилкаша дар комментария видео мемонам. дароен тамошо кунед. дар аввали видео нархаш камтар қиматтар буд. ҳозир бошад аз сабаби ки срочно фурӯшӣ мебошад нархаш арзонтар шуд. марҳамат дӯстони азиз, ҳавлии арзон дар шаҳри Душанбе. фурсатро аз даст натиҳен. се хонагах бо нархи ҳамагӣ 250,000 сомонӣ дар ноҳияи Ёвун дар кӯчаи Қурбонов ҷойгир аст. 50 метри квадратӣ мебошад. дар дуюм ошонаи бинои советӣ. худи бино аз 5 ошона иборат аст. дар хона айни замон таъмир рафтест ва нархаш бошад 250,000 сомонӣ мебошад. дар бинои советӣ. худи бино аз 5 ошона иборат аст.
рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран ватсап, имо, телеграм, чӣ гап ҳама чизро дорад. дӯстони азиз, барои маълумоти бештар занг занед, пурсон шавед. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. кадоме ки видеоро то ҳамин момента тамошо кардан дар комментария рақами 14 монед бениҳоят хурсанд мешавем ва ба комментариҳои шумо лайки худамонро мегузорем. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.